расман муҳориба байни ду варзигари бебохт варзигари тоҷик Саймумин Мадиев бо рекорди 5-0 зидди варзигари узбек Санжар Закиров бо рекорди 4-0 рӯзи 22 март дар турнири Октагон 43 дар шаҳри Алматои Қазоқистон. ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. дӯстон, хабари беҳтарин барои шумо. акнун шумо имконият доред ки билетҳои даркории худро аз авиакассаи ҳаҷ центр бо нархи арзон дастрас кунед. ин бародаро одамони бабоварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд ва шумо аз ин ширкат билетҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метавонед. барои ҳамаи худи ҳозир ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат карда билетҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон ТЖ гап занед. шаби гузашта хабар баромад ки муҳориба байни чемпиони доимии UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский бо рекорди 25-2 ва чемпиони муваққатии ин вазн Яир Родригес бо рекорди 15-3 дар коркар қарор дорад ва метавонад ки рӯзи 8 июл дар Лас Вегас дар турнири UFC 290 баргузор гардад. хотиррасон мекунем ки ҳардуи ин ҷангвар охирон маротиба дар турнири UFC 284 баромад карда буданд. Яир Родригес Ҷош Эмедро шикаст дода чемпиони муваққатии вазни ним сабук шуд. Ана Волкановский бошад дар ҳамон турнир дар муҳориба зидди чемпиони UFC дар вазни сабук Ислам Махачев шикаст хӯрда буд. акнун чемпиони доимии вазни ним сабук Александр Волкановский зидди чемпиони муваққатии вазни ним сабук Яир Родригес муҳориба гузаронида беҳтарини худро муайян хоҳанд кард. чемпиони UFC дар вазни ним миёна Леон Эдвардс боварӣ надорад ки рақиби ӯ Камару Усман рӯҳан худро барқарор кардааст. ӯ дар дуюм муҳориба зидди ман ба монанди якум муҳориба ҷангид. барои ҳамин тасаввур карда наметавонам ки баъди 5-6 моҳ ӯ тамоман дигар ҷанговар шуда метавонад. ман ин чизро тамоман тасаввур карда наметавонам. агар оиди нокаут гап занем, пас ҳар як ҷанговар баъди нокаут худро ҳар гуна барқарор мекунад. ҳозир ӯ 35 ё 36 сола аст. баъди чунин нокаути вазин ба муҳориба баромадан ва зидди боз ҳамон шахс ҷангидан хеле душвор аст. барои ҳамин мебинем ки чӣ гуна ӯ бармегардад ва ҳамаи ин корҳои рухдода ба ӯ чӣ гуна таъсир мекунанд, гуфтааст Эдвардс. хотиррасон мекунем ки сеюм муҳорибаи Леон Эдвардс ва Камару Усман аллакай рӯзи 18 март дар турнири UFC 286 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҳамчунин бояд қайд кард ки ин турнир дар кишвари Леон Эдвардс дар Лондон мегузарад. ба фикри шахсии шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро дар комментария нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чӣ гуна ки аз наворҳои гузаштаи мо медонем, яке аз спарринг шарикҳои асосии Мераб Дувалишвили барои омодагӣ зидди Пётр Ян ин варзишгари тоҷик чемпиони ЛФ Муин Ғафуров буд ва шаби гузашта сармураббии Муин Ғафуров Нима Мазҳарӣ гуфт ки Муин Ғафуров дар формаи беҳтарин қарор дорад ва барои муҳориба дар UFC омода аст. мо хеле шодем ки Муин як аъзои лагери Мераб Дувалишвили буд то ин ки ҳар чӣ зудтар то пеши Пётр Ян равад. барои мо ин вазъияти фоидаовар буд, чунки вазни Муин хеле кам аст ва ӯ дар формаи хеле хуб қарор дорад. ҳамчунин мо шоҳиди яке аз душвортарин омодагиҳо барои чунин баромади боваринок шудем ки рӯзи шанбе баргузор гардид. Мерабро табрик мекунем. ӯ дар ҳақиқат ин ғалабаро сазовор аст ва ҳамчунин мо миннатдории худро ба ӯ мерасонем ки ӯ ба Муин чунин имконият дод. ва ниҳоятан мо бесаброна баромади чемпиони худ, чемпиони ташкилоти ЛФ Муин Ғафуровро дар вазни 61 килограмми UFC интизорем. айни замон ӯ яке аз беҳтарин ҷангварони вазни 61 килограмм берун аз UFC аст, навиштааст Мазҳарӣ. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои мураббии Муин фаҳмидем, Муин Ғафуров дар формаи хеле хуб қарор дорад ва Муин бо дастааш омодаанд ки любой муҳорибаро зидди касе ки набошад дар муддати кӯтоҳ қабул карда дар ташкилоти UFC баромад кунанд. аммо бошем ба ӯ барор хоҳонем ва боварӣ дорем ки дар наздиктарин муддат мо шумо Муин Ғафуровро дар ташкилоти UFC мебинем. ана худи Мераб Дувалишвили боша боварӣ дорад ки бо ин ғалабаи худ Пётр Янро каме хоксор карда тавонист ва акнун Пётр ҷангварони дигарро эҳтиром мекунад. дар ин муҳориба ман ғолиб шудум. фикр мекунам ки баъди ин муҳориба Пётр Ян каме фикр мекунад ва дигар ҷангваронро бисёртар эҳтиром мекунад. пеш аз муҳориба Пётр чанд маротиба гуфт ки ӯ ҷангвари рақами 1 аст, аммо бошум ҳеҷ кас нестам. ягон одам набояд ки бо дигарон чунин рафтор кунад. ту бояд ки ҳамаро эҳтиром кунӣ. пеш Пётр Ян маро эҳтиром намекард, аммо акнун ӯ маҷбур мешавад ки маро эҳтиром кунад, гуфтааст Дувалишвили.
ногуфта намона ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Пётр Ян Мераб Дувалишвили дар рейтинги вазни 61 кг ба ҷои якум баромад ва акнун ӯ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд аст, аммо бо чемпион Алҷамин Стерлинг ҷангидан намехоҳад, чунки онҳо дӯст ва ҳамдастанд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотона нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид хонобуду сарбаланд бошен.